дар Федератсияи Русия шаҳри Москва шурӯъ карда аз моҳи январи соли 2024 бародари азиз и танҳо дар худмон вуҷуд надорад. Оё рассамошкаи телефон чӣ хел мебошад? Як видеои алоҳида мекунам, фикротона дар комментария бинависонед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунед. Бародарони азиз, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай. Айни ҳол нафарҳое ки мара тамошо кардесен, бидроен аз аксия ба хотири дастгирӣ кардани ма билет бихарен, бениҳоят кори хуб мешавад. Марҳамат, видеои аксияро тамошо кунед ва билет бихарен ки аксия ҳар рӯз намекунем мо. Ассалому алайкум бародарои азизу гироми қадр. Конкурс ҳамагӣ 63 дона приз дора. Шоҳҷоизаш Lexus RX 350 ва якта Corolla D соли 2010. Аксияи имрӯзаи мо ба 1000 рубл 10 дона билет барои шумо дода мешавад. Дар ин ҳамин номерое ки дидесен картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Сумтам мепартой ва чекта дар ҳамин номер роӣ мекунӣ. Ҳаракат ки бародари азиз ки билет кам мондагиай аксия намешавад дигар. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди нарху навои патент дар шаҳри Москва дар соли 2024. Тақрибан як ҳафта пеш ман видео карда будам ва гуфта будам ки оли дар ин мавзӯъ ягон суҳбат, ягон гуфтушунид шидагӣ нест, яъне ки ягон қарор қабул шидагӣ нестай. Бародарони азизу гироми қадр, имрӯз ба дили пур гуфта метонем ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва шурӯъ карда аз моҳи январи соли 2024 нархи патент 7500 рубл мешавад ва аз сайни шаҳрҳое ки дар Федератсияи Русия бояд патент нарх боло бурава, ҳозиражда аниқ шидагӣ нестай ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия нархи навои патент чӣ қадар мешавад. Танҳо дар шаҳри Москва ва дар Санкт Петербург аниқ шидагиай нархи навои патент барои соли 2024 мумкин ба охири моҳи декабра ёки аввалои моҳи январда рӯйхате ки тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия дар уҷа қайд шидагиай пули пардохт кардани патентшон ҳамун вақта меброяд. Ба ҳамин хотир интизор бошем бародарони азиз ва имрӯзаш хостум ки ҳамеша бифаҳмонам ба шумо оиди нархи патент дар Москва. Акнун комментарияҳои шуморо мехонам, ба саволотон ҷавоб мегардонам. Бо диққат гӯш кунем бародаро, то ба саволои худтон ҷавоб гирем. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки дар Россия қарор дорен ва бихоҳен фаҳмидан ки регистратсияи шумо оригинал ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳен фаҳмидан ки патентҳои шуморо аннулировать кардагӣ ҳастанд ё ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp-аш бинависонед, проверкаи документҳои муҳоҷирон мекунад ва ҷавоби аниқа дуруста барои шумо мегӯяд. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳами аблава буд шава 27 буд шава, баъди 27 дига ҳичи намеган. 27 ноябр фармон меброяд, тамом мешавад. Тамом бародар. Як кас нависонда ки нашод рассамошкаи телефон это смешно. Бародари азиз, и танҳо дар худмон вуҷуд надорад. Пеш аз худмон дар Узбекистону дар дигар давлатҳои Осиёи марказӣ ҳамин гуна буд. Махсус ман худам бигем дар як моҳ як бор ё ду бор ба Узбекистон сафар мекунам. Ҳар вақте ки мо ба Узбекистон сафар мекунем, вақте ки ворид мешем, ба мо SMS меояд ё да мо дар аэропорт мефаҳмонанд ки мақсад симкартае ки шумо мегиред, агар регистратсия накунед, телефонтона дар қайд намонед, симкарта хомӯш мешавад. Ирам ба монанди ҳамон мебошад. Бисёртар барои пешгирӣ кардан аз гум шидани телефонҳо мебошад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, як урдам касалай, ай военкомат гардондагиам, воени билет дорум нигодни, мара хизмат мебаранд? Не, дар ҳолате ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ, ба хизмат даъват намешавӣ. Як кас нависондаи ақаллан например нархша бугу рассамошкаи телефона. Ман сеюм бора гуфтаистам ки ҳар телефон ҳар хелай. Например, iPhone агар ба назар бигирем, iPhone 15 2200 ё 2300 сомон ай нархи рассамошкаш. Як кас нависонда: ассалому алайкум, сози хуби ака, бозира кай эълон мекунен? Бозира мумкин ай и ҳафта аллакай рӯзи финалша аниқ кунем. Бародарои азизу гироми қадр, 50-60% билетҳоро мо фурӯхтем. Ин ҳамин нафаре ки ҳозир мара тамошо кардесӣ, ай ин ҳамин видео ба аксия бидро билет бихар, бо хела билети мо ба фурӯш меравад. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман двойной гражданинам, ба заграни тоҷикӣ Россия рафтан метавонам? Бале, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россияра мешава рафта.
вале вақте ки Аэросия ба Тоҷикистон омаданӣ мешен, загранпаспорти российский надошта бошен, агар аз аэропорт гузашта наметонен. Як кас нависондаи ака як савол дорам. Автобус яке дар пустини Қазоқистон вайрон шид. Ба кӯмак меояд ягон инсон? Ака ҳеҷ чиз ман намедонам, ҳеҷ чиз дар ягон ҷо муайян шидагӣ нестае ки вақте дар ягон ҷо мошини ту вайрон шид, ягон кас ба сари тира бояд бирава. Хая рӯи инсоф мумкин бирава ягон кас кӯмак бикунанд, ё ҳамун ширкатое ки мусофиркашонӣ мекунанд, ҳамун ширкатҳо худшон мумкин ягон мақсад аз ширкатшон одами кӯмаккунандара занг бизананд биёянд. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман телефони нав харам, як моҳ истифода барам. Рассамошка мекунем ё не? Илтимос ҷавоб дед, раҳмат. Телефонҳое ки нав вориди Тоҷикистон мешаванд ва мо шумо ҳамуро харидорӣ кунем, бале ҳамвор рассамошка карда мешавад. Дар ҳамин комментарияҳои ма бисёртар оиди як мавзӯъ савол додастиянд. Оё рассамошкаи телефон чӣ хел мебошад? Агар шумо бихоҳед дар ҳамин мавзӯъ як видеои алоҳида мекунам, фикротона дар комментария бинависонед. Бародарони азизу гиромиқадр, видеоро ҷамъбаст мекунам. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.